ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Гипразем ҷойгир аст ва ини гарадок. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, дар рӯбарӯяш мактаби 91 ва болотар деҳқонбозори Гипразем. Аз ин тараф бошад ҷои канечкаи маршруткаву автобусҳо. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Ман Ҳамид маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, якум, дуюм, сеюм бино мебошад. Аз 9 ошуна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 4 ошунааш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ. Ин масоҳат беҳисоби балкон аст дар 4 ошунаи бинои советӣ. Худи бино аз 9 ошуна иборат мебошад. Хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, тех паспорт дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, шурӯъ мекунем. Ҳатман то охира тамошо кунед. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳраваз дӯстони азиз, дар инҷо ҳамон ҳуҷратхона, ошхона, балкони калон мусорабҳовад. Якум ҳуҷраи истиқомати, дуюм ҳуҷра, боз якта дигар балкон ва сеюм ҳуҷра. Аз ҳуҷратхонаву ҳамон шурӯъ мекунем. ҳамон, ҳоҷатхона, дар инҷо ошхона дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона, ин дуюм ҳуҷра, меҳмонхона ва дар дохили дуюм ҳуҷра боз балкон аст. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. хотиррасон мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.